In order to participate, you must be a NYCHA resident living in Clason Point Gardens, the Monroe, Staghorn, or Soundview houses. We're gonna head to Brooklyn next, where the start of the new year has some residents in East Flatbush reflecting on the history of their neighborhood. Yeah. You can see these new signs on East 25th Street between Clary Excuse me, miss. and Z. Me next? Thank you. As an historic district. That designation was approved by the city's Landmark Preservation Commission back in September and recognizes 56 Renaissance-style row houses that were built more than 100 years ago. To come to this place and call it home and with pride, and have it protected and preserved as a historic district means the world. East 25th Street is the first block Салом алейкум. historic district in Сол шерина. And finally to Queens, where one airline employee is making some tough travel situations a whole lot more fun. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Метавонӣ ки ту лайфи мада дуромада? Jason and Miss Lily. Лайфи мада метавонӣ дуромада? Ами якум борае ки ютуби ма, алҳамдулилло, якум борае ки ютуби ма вай шид, лайфш гирён шид. Ҳамуна якум бора ина дуромадагӣ, якум лайка ту бондагӣ, шери нар. Мақсад, салом алейкум, акаҷон Вафо, салом алейкум. Беҳад хурсанд шудам, ки ютуб каналам ана лайфш гирён шид. Аз ин сипас, иншоалло, вай мекунам дар ютуб каналам, дар темаи Амрико омадан суҳбат мекунем. Ана хоҳишмандо, мисол, медроем, суҳбат мекунем, суҳбат мекунем, иншоалло. Ака, видеоро бисёр кун. Гап нест, шерина, видеоро гарани бисёр мекунем. Шуморо дастгирӣ кунем, лайкотон абонен, то ки дигарон бибинанд. Ҳами ҳаҷви бинандагони мо ани зиёд шава. Пешравӣ намекунем, пешравӣ мекунам ку, шери нар. Нами рӯзи дуроз пешравӣ кардестам, сторис кардестам, видео кардестам. Бо чӣ хеле пешравӣ кунам, шерина? Ту фақат сухан кун. Is what compelled me to want to teach this Ҳами лайфи ма да шумо добавить карда наметавонам шуморо ку. Mute микрофон, share, чӣ хел шерш мекунӣ? Не, намедонам, эй, намедонам. Бахтаку мумкин нав ҳамиш кушодагӣ шудагӣ. Видеои қуртоа бисёр кунем, иншоалло, иншоалло, Султонҷон, мекунем. Ака, ягон больница даем? Бале, больница даем, духтур ажда дорум. Ака, саломатӣ, соз боша, ҳамаш мешава, иншоалло, иншоалло. И зур буда, ютуб беҳад чизи хуб будааст. Вау, ина дига аз пас активный мешем, дар тематикаи Амрико омадан суҳбат мекунем, дар любой тематика суҳбат мекунем, бародаро. Ютуб канали ман кушода шид, мисол, лайфш кушода шид. Ман, иншоалло, ки дар инстаграми худам реклама мекунам, ки кадом вақтҳо ютуб медорам, қад бародаро суҳбат мекунам, дар кадом темае боша, иншоалло. Худо нигаҳбон. Фақат дар ютуб гап мезанем дар темаи Амрико омадан. Худо ҳаматан нигаҳ дорад. Дудаҷон, як бор дигар раҳмат.